вохӯрии дастаҳои эсхатаи шаҳри хуҷанд ва моҳири ноҳияи Овон дар даври 14-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум бо пирӯзии дастаи эсхата ба анҷом расид. Дар дақиқаи 23-юми дидор соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. туби нахустинро бозингари рақами 40 дастаи эсхата Мубинҷон Муъминов ба дарвозаи Моҳир зад. Дар дақиқаи 37-уми бозӣ меҳмонон дар назди дарвозаи худ қоидаи бозиро вайрон карданд ва зарбаи ҷаримавии 11 метраро боз бозингари рақами 40 дастаи эсхата Мубинҷон Муъминов бехато ба нишон расонид. 2 дақиқа баъди оғози қисми дуюми вохӯрӣ ба Мубинҷон Муъминов задани туби сеюми дасташ ба дарвозаи меҳмонон муяссар шуд. Бозингари рақами 7 тими эсхата Амирҷон Раҳимов дар дақиқаи 69-уми вохӯрӣ ба дарвозаи меҳмонон туби чорумро ворид намуд. дар дақиқаҳои 87 ва 89-уми бозӣ Рустам Сабуров бозингари рақами 8 дастаи эсхата ба дарвозаи меҳмонон имконияти задани 2 туби дигарро пайдо кард. бозингарони дастаи Моҳир ягон имконияти хуби голзаниро истифода бурда натавонистанд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 6-0 ба фоидаи соҳибони майдон ба анҷом расид. санаи 13 сентябр вохӯрии дастаи эсхата дар даври якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо дастаи хатлон дар ҳамин варзишгоҳ баргузор мешавад. даври 15 чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум санаҳои 16 ва 17 сентябр идома меёбад.